дар ин айвони хурд рустамҷон ҳар рӯз пас аз кор машғули сохтани барномаҳои интернетӣ аст. ӯ дар ин муҳит 23 барномаи гуногуне таҳия намудааст, ки барои истифода ба замимаи интернетӣ Play Market роҳ ёфтаанд. яке аз равияҳое ки ман интихоб кардам ин мобилни разработчик як не барномасоз барои телефонҳои мобилӣ мебошад. Азбаски халқи бисёр телефонҳои мобилӣ истифода мебарад, мо кӯшиш кардем ки барномасоз дар телефонҳои мобилӣ шавем. ин ҷавони тоҷик мегӯяд аз хурдӣ ба барномасозӣ завқ дошт ва нахустин барномаи худро 3 сол қабл замони донишҷӯҳияш таҳия намудааст. 5 барномаи мо дар СНГ дар топ истодагӣ ҳастанд, ки яке аз барномаҳое ки имрӯз бисёр мардум истифода мебаранд, зиёда аз 120 давлат дунё истифода мебаранд. Барномаи моро учит английский язык с нуля аст. Дар ин мо грамматикаи забони англисӣ, луғат ва дигар имкониятҳо илова кардагӣ ҳастем. рустамҷон донишгоҳро бо ихтисоси информатика хатм намудааст, вале мегӯяд кори муносибе пайдо накарда ҳоло дар як корхонаи истеҳсолӣ берун аз ихтисосаш фаъолият мекунад. ӯ мехоҳад муштариёни яке аз барномаҳои худро ба 1 миллион нафар расонад. вақте ки мо 1 миллион дар расондем, мо метавонем дар тамоми дунё гӯем ки мо тоҷикон қафо мондагӣ нестем. Барномаи мора 1 миллион одам истифода бурда истодааст. ба қавли ин ҷавон тамоми барномаҳояш нахуст аз санҷиши Google гузашта, баъдан ба Play Market роҳ ёфтанд. Рустамҷон Қурбонов мегӯяд, ҷавонони имрӯз бештар ҳавас доранд, ки ихтисосҳои ҳуқуқшиносию тиббиро интихоб кунанд, вале бояд ҷавонон дарк намоянд, ки дар асри 21 барномасозӣ низ ояндаи дурахшон дорад. Рустамҷон 23 сол дошта дар хонаводаи тоҷир ба дунё омадааст. солҳои ахир талошҳои бархе ҷавонон барои сохтани барномаҳои интернетӣ бештар ба назар мерасад, аммо интиқодҳо низ аз кори барномасозони ҷавон гоҳе садом медиҳад. худи ҷавонони навовар мегӯянд, барои амалӣ намудани идеяҳояшон бо сифати беҳтару ҷолиб барои онҳо шароит ва имконоти молӣ зарур аст.